Ассалому алайкум, дӯстони азиз, умедворам, шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз панҷшанбе, 26 июн. 100 доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 990 сомону 70 дирам ва инчунин 100 евро баробар шид ба 1156 сомону 80 дирам. Дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш, аз шумо чизе кам намешавад, дар видеота лайк монед ва ба канали мо обуна шавед, аз хабарҳои нав ва наворҳои нав бохабар шавед. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза баробар шид ба 126 сомону 30 дирам ва хабар гирифта шид аз Бонки миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешкаши шумо гардонда истодаем. Салом, дӯстон! Санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт, барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо, чӣ тавр бисанҷед. Ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. Танҳо бо тариқи WhatsApp ба ин бародар суҳбат кунед. Ин бародар бар шумо чизе гуфт, ҳамон корро бикунед. Албатта, ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. Ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. Ба шумо барори кор.